Марҳамат. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Марҳамат. Директор бо нағз шумо? Нағз. Кани бед кани? Неъматов Давронҷон. Ҳам ту. Бед. Имрӯз ойлик доисе тута шундам. Ҳа, ойлик доисе. Киса пул намон дафа тӯриш директор бо. Ҳам бо омадем ки як 4 сум пул гирем гуфта. Раҳмат. Худатон нағз ме? Раҳмат. Ҳа, укаҷон ойлик доисем. Ҳамна якта гирем гуфта омадем. Худатон ба маълума, укаҷон? Чӣ? Худатон ба маълум, ҳозир буҷетамо бо пул нест. Маҳсулотамо нарасааст. Мана магазино ба маҳсулотамо пуршоғота ҳеч ки нахарисааст. Заказчико бороя нагисем. Ана ҳамон ойликатон ба ниё карда, ойликатон ба. Ойликатон ба ниё карда, ҳамон яъне маҳсулоти худамо бировардагӣ. Ҳамин масалан ҷои ойлик ба, яъне трикотаж. Ай худамо чиз омада, директор бо. Ка. Ҳамин ҷои ойлик ба доисем укаҷон. Ҳамин акнак ҳаққу ҳамсоятон будагист. Ана хешу тавор будагист. Як магазинчиҳои шиносатон будагист. Ҳамин бурда мекиету, пул када мекиред укаҷон. Нотаи худам омад. Айн худам ода, директор бо худам бурафтаги чизода. Чон кунем акун? Рӯзғора ҷумондан дар кор. Укаҷон, ман инҷа даст монед укаҷон. Фамилиятонро ёбеду даст монед мана. Инҷа ме? Неъматов ба даст монед. Бо нагифтем нагиред укаҷон, мана даст монседа? Директор бо, ягон изи нашудааст ку ба хайлам? Не, акун. Не, не, не. Кани мана, кани гиред кани. Э, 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 э. Э, ҳамеш мома ме? Ҳамеш аз они шумо укаҷон. Амӯлеша ин овоза э э э э шуда. Укаҷон. Акун чон кунем акун ҳамин дафъа. Раҳмат калон. Саломат бошед укаҷон. Э, ҳамеш мома ме? Рости ки? Ҳамеш ани шумо гуфтам ку укаҷон. Раҳмат калон лекин директор бо. Саломат бошед ука. Яктои пахта бари шуда рафтаи. Рафту, а. Э, салом алейкум, бозор. Ойлик доиса тута шундама? Мана ака ҷои ойлик ба. Е, е. Як халта чизаши кита буромадам ака. Худатон нағзи, салом нағзи. Ҳа, як. Мешам се як. Дуруст, дуруст укаҷон. Як яхши миса миса иска ака рӯзғор ба бача. Худо барака шид як укаҷон. Худатон нағзи ака. Бетон. Келин шодӣ бугад, келин. Ҳа. Бетон ака. Бале, бале, укаҷон. Саломат бошед. Бибинана, ахмоқ. Магазин беисодаги чиза одамо аз магазин нагирифта, ту мегирифтам ме? Марҳамат. Ассалому алайкум, директор бо. Нағз шумо? Дурустми? Саломатитон нағзми, директор бо? Дасташонро зиёрат кунам. Нағзми, саломатитон. Раҳмат. Худатон нағзми? Ин директор бо ойлик доистон гуфта шундам? Ҳа, ойлик доистем. Моям омадем як ойлик мегирем мегуфтаю, раго ки Давронҷон ида мондам. Давронҷон ида мондам, як тоқуси калон гита рафтасе. Ункас гуфтанд ки ҳамон ҷои ойлику маҳсулот доистудетон. Ҳа? Ин ҳама чӣ бидед? Шумо биё ҳамон маҳсулоти худамо метиҳем да? Директор бо ин медонед ми? Як хобеам зиёд дидем да. Хоб? Ҳамин хоб ки ҳеҷ мондан гиреди. Ҳамин хоб бинам шумо директор бо тиллозавод буги директор шуди. Не. Э, офарин, офарин. Директори тиллозавод. Тиллозавод. Эй, лоим гуфтаги биёда. Лоим аз забонатон гардам шумоя. Лоим гуфтагитон шава. Ҳам ту. Директор ба кун ҳамин ҳайрон шудем ки агар шумо ҳамон ҷо ба директор мешудеду, ҳа? Ман шумои ҳамин коргаратон мешудам. Ҳамин тилло медодед ми директор бо ё ки пулашо медодед ми? Қизиқ савол додед шумо. Мо ҳамин гет ҳамин тиллои эрева гифта мемондему, ҳамин шумо ба пулашо медодем дия. Ҳам ту бошад агар директор бо ҳамин чизеро гифта монеду пулашо медодед, қизиқ мешудуд дия.